таърихро маъмулан довари ҳақбӯ меноманд ва ба кору пайкор, саҳму хизмат ва мақому манзилати шахсиятҳои таърихӣ вақт, замон ва халқ баҳои арзанда медиҳанд. яке аз чунин муҳаққиқон ва мубаллиғони собитқадам, муаррихи тавоно ва пуркору пурмаҳсул, доктори илмҳои таърих профессор Набиев Ваҳоб Машрафович маҳсуб меёбад. олими барҷаста, муаррихи варзида, дорандаи медали хизмати шоиста, барандаи ҷоизаи вилоятӣ ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар соҳаи илм, профессор Ваҳоб Набиев соли ҷорӣ 70-умин солгарди умри худро истиқбол мегирад. Набиев Ваҳоб Машрафович дар деҳаи зебоманзари чоркӯҳи шаҳри Исфара дар оилаи хизматчӣ, Машрабхон ва Бароатхон чашм ба олами равшан шудааст. нахуст соли 1959 ба мактаби 8-солаи рақами 25 деҳаи чоркӯҳ қадам диҳода, сипас таҳсили худро дар мактаб-интернати рақами 2 шаҳри Душанбе идома медиҳад. пас аз хатми муассисаи таълимӣ соли 1970 ба факултети таърихи донишгоҳи давлатии Тоҷикистон дохил шуда, пас аз 5 сол онро бо муваффақият ба итмом расонид. Ваҳоб Набиев фаъолияти меҳнатии худро ба сифати лаборанти калони кафедраи таърихи донишкадаи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино оғоз намуда, солҳои 1976-1981 ӯ дар вазифаҳои лаборанти калон, ассистенти кафедра, сипас ҳамчун котиби озоди комитети камсамоли донишкадаи мазкур кору фаъолият бурдааст. ҳанӯз соли 1986 Ваҳоб Набиев рисолаи номзадии худро дар мавзӯи камсамоли Тоҷикистон ёрдамчии фаъоли ҳизби коммунистӣ дар татбиқи инқилоби маданӣ сарбаландона дифоъ намуда, номзади илмҳои таърих гардид. фаъолияти профессор Ваҳоб Набиев дар вазифаҳои хеле баланд ва масъули мушовири президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа солҳои 1997-2003, ректори донишкадаи давлатии санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода солҳои 2003-2007, муовин ва сипас муовини аввали раиси вилояти Суғд солҳои 2007-2010, ректори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров солҳои 2010-2012 барои ӯ вусъати нави андешаву афкор, фарохии майдони кору фаъолияти сиёсӣ, давлатӣ, ҷамъиятӣ, илмӣ эҷодиро фароҳам оварда, мавзӯи пажӯҳиш ва таҳқиқоту таълифоти илмии ӯро боз ҳам васеътар, гуногун ҷабҳа ва мукаммал намуданд. соли 1998 рисолаи доктории худро дар мавзӯи таҷрибаи таърихии иштироки ҷавонон дар таҳкими робитаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангии Тоҷикистон бо ҷумҳуриҳои иттифоқӣ ҳимоя намуда, ба гирифтани дараҷаи доктори илмҳои таърих ва соли 2002 ба унвони профессорӣ мушарраф гардид. Ваҳоб Набиев ҳамчун муаррих, олим, ташкилотчии моҳири илм, фарҳангдӯст бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2010 ба вазифаи ректори яке аз донишгоҳҳои пешсафу бонуфузи кишвар, донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров таъин гардида, то соли 2012 ин вазифаро ба зимма дошт ва дар таҳкими пояҳои таълимӣ, модди техникӣ, илмӣ, тарбиявии донишгоҳ хизматҳои шоён анҷом додааст. дар давраи сарварии ӯ дар ин муассисаи олӣ чанд факултаҳо, институтҳои илми тадқиқотӣ ва кафедраҳои нав таъсис ёфтанд. Ваҳоб Набиев яке аз муаррихони номвари ҷумҳурӣ ба ҳисоб рафта. ин олими сермаҳсул муаллифи беш аз 700 рисолаву тадқиқотҳо, китобҳо ва мақолаҳои сершумор аст. доираи тадқиқоти илмии профессор Ваҳоб Набиев хеле фароху доманадор ва серсоҳа буда, дар осори илмии ӯ таърихи ҷавонони Тоҷикистон дар замони шӯравӣ яке аз самтҳои асосӣ ва афзалиятнок ба ҳисоб меравад. дар баробари ин ӯ ҳамчун донишманд ва муаррихи соҳибтаҷриба набзи даврони навро хуб эҳсос намуда, ҳамеша ҳамқадами замон аст ва нисбат ба масъалаҳои ҳассос ва рӯзмарраи даврони муосир таваҷҷӯҳ мекунад. рисолати инсонӣ барои Ваҳобхон Машрафович хеле сатҳи баланди иҷрои вазифаҳои ҷомеавиро ҳадя кардааст. ва фақат аз ин падидаҳо мехоҳам як падидаи навтарине ки имрӯз дар ҳамин доира фаъолияти худро муҳтарам Ваҳоб Машрафович барои мондааст таъкид кунам. ин мушарраф шудан ба роҳбарии яке аз мактабҳои олии намоёни кишвар
мактабе ки анъанаҳои хеле бузурги илмӣ, эҷодӣ, таълимӣ ва ниҳоят ахлоқиро дорост, ин як инъоми хеле бузурги тақдир барои инсон аст. як хусусияти барҷаста ва арзиши баланди илмии кулли тадқиқотҳои Ваҳоб Набиев маҳз дар таҳлилу баррасии ҳамаҷонибии мавзӯъ дар пояи сарчашмаҳо, далелҳо ва рақамҳои боэътимод мебошанд. профессор Ваҳоб Набиев тамоми ҳастӣ ва фаъолияти пурбаракоти хешро ба таҳқиқу баррасии масоили мубрами таърихи халқи тоҷик, хоса таърихи замони муосир, пажӯҳиши нақшу мақоми ҷавонон чун нерӯи тавоно, созанда ва пешбарандаи ҷомеа, масъалаҳои иҷтимоӣ сиёсӣ, илму фарҳанг, маориф, таърихи ҳизбу ҳаракатҳои сиёсӣ ҷамъиятӣ, шахсиятҳои шинохтаи сиёсӣ бахшида, бадин васила дар рушду нумӯи илми таърихнигорӣ, ҷомеашиносӣ, сиёсатшиносӣ, тарбия ва ба камол расонидани муаррихони соҳибунвону садҳо омӯзгорон саҳми арзанда дорад. профессор Ваҳоб Набиев ба маънои том олими башардӯст, интернатсионалист, таблиғгари дӯстӣ, бародарии кулли мардуми шарафманди кишвар буда, очерку мақолаҳояш бо 3 забон – тоҷикӣ, русӣ ва ӯзбекӣ таълиф шуданд. бо вуҷуди ин ҳама гуногунии мавзӯъ ва фарроху доманадор будани мундариҷии эҷодиёт ва пажӯҳиш барои профессор Ваҳоб Набиев як мавзӯи асосӣ ва хеле муҳим вуҷуд дорад, ки ба таҳқиқу омӯзиши он устод умри бо баракоти худ ва бештари фаъолияти илмии хешро бахшидааст. ин мавзӯъ таҳқиқи таърихи созмони ҷавонон, нақши созандаю бунёдкоронаи ҷавонон дар таҳаввулоти сиёсӣ, иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва фарҳангию маънавии ҷомеа аст. профессор Ваҳоб Набиев дар ҷоддаи тарбияи муаррихони соҳибунвон ва ҳазорон омӯзгорон саҳми бориз дорад. таҳти роҳбарии бевоситаи ин марди хирад 9 нафар рисолаҳои номзадӣ ва 1 нафар рисолаи доктории худро ҳимоя карданд. дӯстдоштани касби хеш, нисбати наздикону пайвандон, ҳамкасбон, ҷомеаи меҳнатӣ бо муҳаббату бо мурувват будан боиси болоравии нуфузу обрӯи инсон мегардад, зеро ба эътироф ва эҳтироми мардум ба тариқи мерос сазовор намешаванд. танҳо меҳнати ҳалолу фидокорона инсонро ба ин мартаба шарафёб месозад. барои хизматҳои арзанда дар рушди илм, тарбияи мутахассисони баландихтисос, фаъолияти пурсамари сарварӣ, давлатӣ, сиёсӣ, ҷамъиятӣ, Ваҳоб Набиев бо медалҳои хизмати шоиста, бисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, нишони бисолагии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, медали ҷамъияти дониши ҷумҳурии Тоҷикистон ба номи академик Аловаддин Баҳоваддинов, ҷоизаи вилоятии ба номи академик Бобуҷон Ғафуров дар риштаи илм, ифтихорномаҳои Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон, нишонҳои ифтихории аълочии маорифи Тоҷикистон, аълочии фарҳанги Тоҷикистон, аълочии матбуоти Тоҷикистон ва даҳҳо сипосномаҳои дигар сарфароз гардидааст. ҳамзамон ин олими пурмаҳсул, муовини раиси комиссияи бахши фанҳои гуманитарӣ ва ҷомеашиносии ҷоизаҳои давлатии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино дар соҳаи илм ва техника, муовини якуми раиси шӯрои вилояти суғдии ҳаракати ҷамъияти ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон, узви раёсати анҷумани миллии сиёсатшиносони Тоҷикистон, узви иттифоқи журналистони Тоҷикистон, вакили маҷлиси вакилони халқи вилояти суғд, академики академияи илмҳои педагогӣ ва иҷтимоии Федератсияи Русия, профессори фахрии донишгоҳи омӯзгории Қазоғистони ҷанубӣ интихоб гашта, 4 сол паи ҳам ҳамчун олими соли донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров эътироф гардидааст. дар ҳақиқат касе ки баҳри манфиати халқу ватан фидокорона заҳмат мекашад, албатта ба ҳурмату эътибори мардум сазовор мегардад. чун фаъолиятномаи илмиву эҷодии Ваҳоб Набиевро варақгардон мешавем, аён мегардад ки ӯ ҳамеша барои ривоҷу равнақи кишвар корҳои зиёд анҷом додааст. дар инсон бояд ҳама чиз зебо бошад, ҳам тинат ва ҳам сират. тинату сирати Ваҳоб Набиев як аст. як қавлӣ, қатъият, матонат дар зиндагӣ пешаи ӯст. воқеан рӯзгор ва фаъолияти ибратбахши фарди асил, инсони некбину нексиришт, марди хиратманду меҳанпараст, мутахассиси дурбину кордон Ваҳоб Набиев шоистаи таҳсину омӯзиш буда барои насли имрӯзу фардо мактаби бузурги таҷрибаву ҳаёт мебошад.
ваҳоб набиев агарчи ҳоло дар нафақа аст, бо ин хотирҷамъ намешавад. дар як ҷой қарор намегирад, кӯшиш мекунад то донишу таҷрибаи андӯхтаашро ба мутахассисони ҷавон омӯзонида барои ҷомеа нафрасон бошад. ин шахсияти беназир дар ҷоддаи оиладорӣ низ намунаи ибрат аст. бо ҳамсараш зани оқилаву фозила садри нисо набиева соҳиби як оилаи бароиманди вилояти Соғд буда фарзандони хушбину нексиришро ба камол расониданд. писарони хонавода Акбархону Абдураҳмон ҳарду соҳиб маълумоту соҳиб ҳунар буда дар ҷомеа мақоми худро дарёфтанд ва мисли падари бузургворашон соҳиб обрӯву соҳиб эҳтиром ҳастанд. духтарҳо Шоирахону Таҳминахон ба таълиму тарбияи фарзандон машғул буда дар оилаи Набиевҳо 13 набера ва 2 абера ба камол мерасанд. ҳамаи онҳо дар хизмати пирони барнодил буда бо дуои неки онҳо рӯзгори хушу обод доранд. ба ин марди некбину худогоҳ муяссар гардидааст ки соли 2015 зиёрати Маккаву Мадинаи Мукаррамаро адо намуда тоҷи сари даврони фарзандон, наберагон ва пайвандону наздикон гардад. зиндагиномаи Ваҳоб Набиев барои ҳар як инсони дорои ақлу заковат мактаби бузурги ахлоқи хамида, мактаби одоби баланди инсонӣ буда месазад дар борааш ҳарчи бештар нақл кунем. аз ҳаёту рӯзгораш қиссаҳо таълиф созем то шарҳи ҳоли ин қабил инсонҳои бузургро дигарон донанду аз мактаби ибратомӯзи ҳаёташ сабақ омӯзанд. чун устоди муаззаму мукаррами садҳо таърихшиносони ҷавон Ваҳоб Набиев ба остонаи 70-уми баҳори умр қадам наҳоданд, соҳибҷашни гиромиро бо ин камолоти умр сидқан муборакбод намуда аз худованд барояшон умри дарозу ризқи фароз, хотирҷамъиву саодатмандӣ, фараҳмандию нишоти рӯзгор ва аз ҳама муҳим саломатиро таманно мекунем.